Ассалому алайкум. Хушомед, бародарои азиз. Ё бисмиллаҳ. Сӯзияк, алҳамдулиллоҳ. Салому алайкум, бобои Лангари. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом, бародаро, хубен, тенҷен? Салому алайкум, акаҷон, алайкум ассалом. Сӯзияк, хуб, алҳамдулиллоҳ. Салому алайкум, алайкум ассалом, ба пеш. Салому алайкум, сӯзияк Лангари. Алайкум ассалом. Ягон ҷои кор Москва мешавад, ҷои кор насиб боша. Ба 15 мора худо хоҳад. Ай киҷо хобем, ай фикри пул. Муҳаммад Сағира дар фикри пул хобат намебара, ҳа? Бедоре, хушомед, шербачаҳо, хушомед. Бизанед шерои нарам, лайкот наги, бо бародаро бисёр шавад, чақчақ чақчақ гарм шавад. Манчерҷон, хуш омадӣ, бародарам, ҳастӣ ҳаминҷода, Манчер? Салому алайкум, бобошсозӣ, хубӣ, курот хубанд, падару модар? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. БМВК Помир 04, алайкум салом, братум, хубе, тенҷи, саломатӣ хубанд? Мегӯянд, канали бобоҷона ҷебсн кардам. Канали бобоҷона ҷебсн кардам, бародаро. Ҳо, канали бобоҷона ҷебсн кардан, но бо симкарташа восстановить карда гирифтаеш. Ака нагуфтеста, ки кӣ гирифтагиша. Ма ишоло ера даракша миёбам, ера май хеле май тана мемонам. Шербачаҳо, бизанен лайкот, на мардак хуб, 100 нафарен, 15 та ҳай. Салому алайкум, кор мерам пагаҳ бо. Гап нест, гап нест, гап нест. Ҳо, хесем ку, худат камнамо. Ҳамҷодаем ку, Манчерҷон, ҳамҷодаем, брат, ҳамҷодаем, шеринар. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, хуб ҳастӣ, иншоалло? Шамил, алҳамдулиллоҳ, бародарам, худоро шукр. О, бародаро, барам қадар ҷебсниш кардану но мо просто так ира намемонем. Оле ма дар ин масъала пага ку чётко як видео гуфтиам, бобои қандам ришошам тари мекуна ку, мега ҳа. Алайкум салом, алайкум салом, Фардунҷон, алайкум салом, бародарам. Салому алайкум, сози, хубе, саломатит хуб аст? Лангари, номрои телефонат навис, илтимос. 965 188 60 47. Саломат, Фардунҷон, хуби, брат, саломатӣ хуба, тенҷа, брат, кор бурама хуб, тенҷ, сози бачаи, сози бачаи янгам. Ассалому алайкум, панҷ лайк задам, бобои Лангарӣ. Зинда бошен, шербачаҳо, гап нестай. Зинда бошен, зиндаву сарбаланд бошен. Сарбаланд мега, қадбаланд, қомат баланд, гардан дарозин мекуна. Худованд шумо мамо хел бошен, сарбаланд. Ассалому алайкум, сози, хуби, саломатит созай, бобои Лангари? Номери телефон 965 188 60 47, бародаро. Ватсапм кор мекунам. Масъалаи корай, масъалаи разборай, масъалаи ягон ҷо грехтанай, масъалаи любой таш, любой намудаш. Алайкум салом, бародаро, салому алайкум. Зинда бошен, зинда бошен, зинда бошен, бародаро. Ака, ака, кори бедокумент, кори бедокумент насиб худо хоҳад, бародарҷон, ҳамин 15-ҳам корам иншолло ҳал шида. Иншолло, иншолло, бародарам, ҳал мешава, зиқ наша, иншолло. Гуфтам, маҳмуд таиса тобтеса тобте, иншолло, ба амри худо ҳал мешава. Ку коре дар дунё ҳал нашава? Ҳал мешава, брат. Дар мега ки сухани хуб мора элчаш мебурад. Акай Лангари, ман аз Новосибирски ба Москва омадам. Ҳақиқат кофта телефон накардӣ. Чӣ хеле нафаҳмидам, акай Лангарӣ, ман аз Новосибирский ба Москва омадам, ҳақиқат кофта телефон накардӣ. Дар чӣ масъала бояд ман телефон кунем? Чира ҳақиқат кофтаиста? Ман намедонам, ҳақиқат мара мековӣ. Чира ман нафаҳмидам. Ҳамон ба хотири ту айхов хесте. Зинда бошӣ Лангарӣ, зинда бошӣ бародар, зинда бошӣ. Салому алайкум Лангарӣ. Алайкум ассалом Лангарӣ, шери нари, зинда бошӣ. Зинда бошем бародаро, зинда бошен. Ҳама хубай дига. Кор боротон чӣ хелай? Саломатиё ҳама хубай. Бобош як ёрдам намекунӣ? Масъалаи молиявӣ камакам боша, савоб мегирӣ дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон. Чӣ кор кардам дар кор, шери нар? Бачаи янгам як порча шер хонд. Шери чӣ бихонам? Гар ба сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карам нуқта нагирӣ мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. Ман як шер медорам, ҳамин синфи якумим то ҳамин института тамом кардам, ҳамин як шер аз ёд кардим, дига аз ёд карди нестам шер нар. Баъд аз занг назади эфир чахчах кунем. Чӣ хелиш кунем ра? Чӣ хеле кунем? Ранги худам. Охи ҳамун хелим, ҳамин чӣ ҷое дурӯғ шад? Чӣ ба ман таъриф кунам? Пас брадо. Ман як муаллим доштем, худо раҳматш кунад, доим мебировардам, мегуфт бихе ку як шеър бугӯ, баъд ман ҳамин шеърам мегуфтам. Тавба, тавба. Чӣ гапа дига, чӣ намегара? Шеринар, салому алайкум, Аллоҳ ту розӣ бошад, ту бошӣ ҳамеша саломат бошӣ. Кедман, зинда бошӣ бародарҷон. Баъди эфир алоқа биро. Гап нест, гап нест бародарам, гап нест. Иншолло ба амраи Худо, иншолло гап нест. Ҳо, иншолло ҳоли аки як энергетик хӯрдам ба фирм ки дигар хобам намебарам, маҷбурам ки бо то рӯзашкоира ана рӯзаро маҳкам карданак бедор бестем. Чокади брат, сози хуби, алҳамдулиллоҳ. Илҳомҷон, акай Лангари, ҳозир занг занам, телефонта мегирӣ срочно. Дар чӣ масъала бародарӣ? На ватсапам да занг буза, чӣ ба мегирам? Ҳова брат. Ҳо, агар ягон масъалае чӣ боша, биё паса эфир гап бизанем, ҳамин эфира ҷазир накунем. Не ки агар гӯ ки не ака ҳамин намешава, хай майли, занг бизан. Бародаро, шерои нар ҳамин лайкотна бизанем, даромадем, просто эфир паҳн мешавад. Салому алайкум аз номи бачаҳои ғарм. Ва алайкум ассалом, шербачаҳои ғарм. Ва алайкум ассалом. Алайкум ассалом, алайкум ассалом. Ҷои кор надорӣ Москвада? Москвада надорам бародарҷоно, ман дар Подмосква озӣ дорам, Подмосквада бародарҷоно. Салому алайкум. Салому алайкум. Таробе чӣ шуд? Чӣ хеле нафаҳмидам. Салому алайкум, таробе чӣ шуд? Таробе чӣ шуд? Нига нафаҳмидам. Лангари ки ҷо хондай? Напурс брат, тамоми ҷора хондагием. Тамоми ҷора хондагием. Акай Лангари ба пеш. Бобош мегум, аймо хафа шидай, дига саломун алайк намеги. Не, чӣ ба Комилҷон, Комил брат, не брат, ман иншолло ки ҳеҷ ка хафа намешавам, шерина, парво нака. Бобош патента супоридан дар кор камтар маблағ, камтар маблағ дар кор, камтар маблағ дар корай. Бобош ёрдам дар ёрдам кардан метавонӣ бобош? Патенти чӣ меспорӣ? Патент куҷо меспорӣ? Ту чӣ ба кор накеса? Биё охи қатъи худам корда бигирмад. Бобои Лангарӣ, барои чӣ дар бораи хайри муҳоҷир ягон гап намезанӣ пулора? Бародаро, гап задам ку, шерои нар, ман видео кардам ку. Хушрӯ шудае. Хушрӯ шудам, намедонам, шапкам хушрӯм гирифта, дига намедонам. Бобо бод гардан ака кай Лангари ягон бор ай ягон калош дуздидагӣ мардак. Ака акаи Лангари ягон бор не, ман калуш дизидагӣ нестам. Не, бародаро, калуш дизидагӣ нестам, як аз дизидагӣ медонам, агиҷа нумша намегирам. Шербача, падарат чӣ хеле? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бародаро, зинда бошед. Чӣ садои чӣ? Бобои Лангари, ма да як бобои Лангари, ма да як курта намехарӣ баида? Чӣ ва гап неста, гап нест, шӯхӣ мекунем, акам. Зинда бошӣ, бобои Лангари. Бобош, ҳамн кепка табги ки ранги Идибек Митович гуфт. Ман мӯи сарма кам кардам, бародаро, ина нигаҳ ки мӯи сарма хеле вообще полбокс загим да паси баъд ки агим барам қа гуфтум бест ана чӣ кинем, инҷоам кал шида, пир шидем. Барам қа кепка гирифтум, додам, гуфтум ку як кепка скоро калаш мекунем. Ин нигаҳ ки хеле намедонам, мӯҳма ками бад кардам, чӣ хеле бад, чӣ хеле шид, ё ки мӯҳма соф кам накардам, яке хел пасти бадаш кардам, хеле шид, чӣ хеле шид да, короче. Бародарам, да баратам, братҷон, зинда бошен, иншолло, боварӣ дорам. Шери нар, ҳами кепкат ай киҷо гирифтӣ? Ай торговый центр дуромем, аймуҷа гирифтамаш. Ма дар ҳаётам кепка аввали бои ҷӯш, аввали бои ҷӯш қат шида, тавба кам худо, ака бо бадила хидмон ира кепкаи соз гуфта гирифте. Бобоиш Лангари, шапкарам ам чӣ хеле ки чӣ хеле шидай. Салом, акай Лангари, ягон шинос надорӣ? Бовар кун, бовар кун, боша запрета бина куша. Бародар, ҳаста як гохе су меган, сум шеринар су меган, мебинан, охи су меган, бовар ку, барам қа дига ма оқа чишона мекунам. Кепкат бренда дига намедонам, бренда мренда дига намедонам чия. Кия занг диса дар ин номрои ма? Гӯш кун оҳиста, оҳиста ира ма чӣ гӯш кунам, дига намедонам чӣ гӯш кунам, оҳиста. Э, тоба каме, гап нест, просто салом, Ярославский область. Ва алайкум салом, алайкум салом. Кам буз буз куна, кам буз буз куна. Кира мегӯ, бародар, намедонам кира гуфтестин шумо. Мезебад, ака, гап не, зинда боше. Телефона набардору оху, ака, телефон набардорохуку, ба худо соз бинависонем, бародаро. Ина ин бародаро вори ката-ката бинависонем, ман зрени чишмам уже камтар сиз шида. Лангари, салом аз мардуми Панҷ. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом, мардуми Панҷ, алайкум ассалом. Алло сабр томутама дар чӣ тамошо кардам, дар интернет дидам, аз айой бориш шида ё ки сел омад, дайро сел омад бошад, чизи сел омад бошад, чанди ин хонаҳоро заб дам, тамошо кардам, беҳад бисёри бад чишидагия. Лангари, биги дига, зинда бошӣ, беҳади бад ана чандин бародаро ушеб дидагиян, худо баракат томта. Боша ягон бародарое ки боша, ягон чӣ бошанд, бигиранд, ҳамунҷа як чӣ кунем, ягон картаве кунем, иншолло, ки ана бародаро бисёран, ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Боша ягон кас ҳамун ҷода, ҳамун ягон шахсияте ки дар му айму райони Панҷ боша, ҳаймуҷа боша, бародаро, бигирен, ҳамира як ташкил кунен. Бовар кунед, бисёр беҳади бад залал дидагиянд, беҳади бад. Ман ҳамин рӯз нигаҳ кардам, ҳамин рӯз нигаҳ кардам, беҳади бад залал диданд. Раҷабу бобош қорат нака. Раҷабов кия? Ман намедонам, бародар, Раҷабов кия, чира мегӯй, нафаҳмидам. Салому алейкум, Лангари брат, ҳамин ҳароми Идибек ҳамин вақт байни тоҷик. Идрисҷон, таваккали ҳар якташ ба Худои таоло, бародар, аҳамият натин. Мо бародар, мо ҳамин биенами ай пай кор бори худ мошем дига киҷура. Таваккали ҳамаш ба Худои таоло. Телефонта набардору ҳу ака, телефон телефона телефон набардору ҳу ака. Бобои Лангари ҷанҷоли Идибек чӣ шуд қати мардам? Э мардам, хонаи Греза ов бурда, хонаи Греза ов, о худо, худо чи э чира ҳа гуфт, ай киҷо гуфт, ай киҷоем гуфт, номша фаромӯш каме. Греза хонашона ов бурда, худо нигаҳш дора, худо сабр шуда. Ма тамошо кардам, бисёр ҷоҳора задаям хел, худо сабр бита. Салом бобо, дар ҷои кор коргар боша, бепатент рава, кор да патент мекунанд. Агар ай граница биёя, о держин, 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 уро як ҷода ку, бачалук як ҷода як гап гуфта буд, ҳамун гуфт як намуд гап забуд, кишмон ай хандара. Як рӯз дар эфир будем, қати як кас ҷанҷол кард, гуфт мо мардуми держин. Ака дига дальша намегӯ. Худо нигаҳ дор. Бобои Лангари, шумо кай хайр мекунин? Ака Алиҷон Охунов, хайр, хайр, алҳамдулилло. Уклонай. Алҳамдулилло мекунем, чени зурасмон мекунем, бародара. Ака дигар намешава ки ма ҳар як кори кардам бибурам даи берам бигӯм ки ана ма итарӣ кардам, ана ма ухелӣ кардам. Ну хеле намешава ку шери на. Ҳар каса Аллоҳ худаш ҳидоят кунад, ҳар каса Худованд худаш ақл додагия ки бояд чӣ кор кунад, чӣ кор накунад. Фаромӯш накун бародар, як доди, як доди ҷурак, ӯ яки додагит 10 мегарда меоя. Агар ҳами чиста сидқан агар хайр кунӣ, иншоалло ки ӯ бармегарда меоя бародар, бе ягон сомневаться, бе ягон сомневаться. Так что парво нака. Э шербача, модарҷон, Мустафа, Мустафа мерем иншоалло ба амраи Худо, иншоалло Худо хоҳад мерем иншоалло ба амраи Худо, Худо хоҳад. Греза қушуша трошида. Греза қушуша трошида. Грез бачаи хубай, бачаи нағзай. Салому алейкум, бобои Лангари, коргар дар кор дар кормада. Дилшод, ҳичи гуфта наметавонам бародар. Ҷои кор ҳастай, семени, семени. Бародаро, семени надорем, ҷои кор ҳами семени бисёр мепурсанд. Телефонта бардорҳо ака срочно. Наре брат, нар, бояд Идибеки аз э биенами бародарҷони, биенами таваккалаш ба Худо. Хайри муҳоҷир дафш кунен, Тоҷикистон брава. Хайри муҳоҷир, Парвардигор, Парвардигори 18 ҳазори олам аки Худо, Худованд худаш. Лангари, имрӯз фребам кардӣ, ба ҷои доруи сардард Лангари хоби хуш буда тоҷикӣ. Хоб, Худо нигаҳбонат боша бародарам. Хоб, ман ба пеши шери Аллоҳ. Саломат бошӣ. Салому алайкум, сози хуби бобои Лангари. Ва алайкум салом, алҳамдулиллоҳ бародар, Худоро шукр. Ака канали бобоҷонаша. О, ёфшид, ёфшидаг, ҳамун даздакаш ёфт нашид. Ҳамун яки ҷепсаш ка буд ку, ҳамуш ёфт нашид. Ну иншоалло меоем дар акша. Ӯ симкарташа восстановить кай, симкарташа. Ҳамин любой кас канала бидизда бародару, фаромӯш накунед ки агар чӣ қадар сахт набоша, ӯ канала чӣ карда наметавонад. Просто вақте канала ки гирифт, ӯра чандин намуд аккаунтш мезанӣ, 3-4 аккаунтш мезанӣ, дар ӯ ҳолат ту гирифташ наметавонӣ. Агар як аккаунт, ду аккаунтш бизана, То есть беззащита, ура мегам беззащита, агар беззащита ки бизанаш, ту даравда метониш гирифта. Ҳамин номери телефон, ҳамин номери телефона шлоб мезаниш, тамом. Брат Лангари бояд ютуба номша алиш кунанд, Лангари бимон, брат. Чӣ ба номи каналам безебай, брат? Ватсапа гӯш кун. Шамил Сафонов. Бобои Лангари, кадом тараф одаи шумо? Ман дар Подмоскваем, Валиҷон, охуну Валиҷон. Бобои Лангари, ҳамон бачаҳои Питер чӣ шид? Бачаҳои Питер, бародарҷон, ҳичи. Бачаҳои Питер оле ҳами хел гап чап ҳамита обследовать рафтестай. То есть ба забони тоҷикӣ дар ҳавзи пешакӣ қарор дорад. Оле тафтишот рафтестанд, оле мебинанд, ки ку ана чӣ мешавад, чӣ намешавад, ҳама тарафа баъда чӣ мекунам. Пока ҳамита тенҷай, оле оле ягон гап нестай. Бародар Лангари, як мошенник 70 000 қарз дорад, чӣ хел кунем? Ҳаста ягон шиноси дастгир? Ну, брат, намедонам, мара ҳозир хидма ҳамин рӯи рост сума гирифтагиян, мегӯйшо наметавонам, то лайкҷо дига рӯи рост оле мошенника дига намедонам, на мошенникиша мефаҳмӣ, на итариву, на утариша. Просто ҳами рӯи рост сума гирифтагия, мегӯй сума тег, имрӯз медавонад, пага медавонад, толи ҷаша якҷо, брат. Бобои Лангари, ватсапи корита хон. Ватсапи кори ма куҷо шам хонум, бародар? Идибек чӣ мега? Бу касал қапидаем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳамон бачае ки миёнаш, ҳамон бачае ки миёнаш каста буд, ҳамун киҷон, брат? Ҳамон бачае ки миёнаш каста буд, ҳамун. Ба худо, ман ура гуфтем, як бори дига мекушомаш, мила фуромӯш ки ман ура, ба худо. Бобои Лангари, ӯ тага чӣ кор дошт? Ҳамон бачае ки миёнаш каста буд, ҳамун, брат? Не, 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 оли на канала ёфтем, оли наёфтем, ки кирдаш. Бобои Лангари, як брат гум шудани номерота те суратоша парт. 965 188 647. Лангари, ачкирамон, ачкирамонов намешавад. О, родной, ҳам бачара худо нигаҳш дора. Эта хеста натонист, Рамзан, эта хеста натонист дига. Ман амра, ба худо, гуфтам, як чиш мекунем, як забори дигаш гуфтам мекунем, дига зангам назин, охмара саросимам накардем да. Ба худо, ман фаромӯш мекунам. Боши, Шернар, саломат бошӣ. Бобои Лангари, права гирифтанием ороси, ягон вариантош нест? Ҳаста вариантош, Шернар, чӣ ба нест? Ҳами сума мети, намекунад, на ҳичи фандаб мекунад. Не, не, очки да шави кияи и сағракови ҳаста, бояд ман очки бидозим, баъд ҷабони мегаш мар душмон кунад, ки девона шуда дар шави очки мемонӣ. Бобои Қанд Питер рафта? Ҳо, бобои Қанд дар Питерай, ҳова. Як бачаи тоҷик, як бачаи тоҷика 100 сол депортш кардан, тавба аз Россия. Барои чӣ? Барои ҷанг. О, ҳами ҷанг пангда агар биқапан, о, депорт мекунан. Аллоҳу акбар. Ассалому алайкум, сози тинҷи акаҷон. Ва алайкум салом, алҳамдулилло бародарҷон. Ҳо, агар дар ми ҷанг пангам хеле чизо да қапан, ҳова депорт мекунан, ҳова. Ҳова, ҳова, як бори дига номеро та 965 188 647. Салому алайкум, брат, як хизмат кун, как брат, кепка тагир. Мегирим, чива брат, ина. Кепкама мегирим, брат. Просто мӯи сарма кам кардам. Ана дига барам қачи накам. 5 нафар одам ҷои холи регистратсия Москва чӣ хел кунем, ҳазрат? Регистратсия бояд кунем. Салому алайкум, шери ютуб. Ва алайкум салом, алайкум ассалом, раҷон. Ту дар халқ хизмат мекунӣ, раҳмат. Зинда бошӣ, бародарҷон, зинда бошӣ. Бо гуфтум Трамп, бо гуфтум там кпли Аҳмад нафаҳмидам. Бобои сози радни, алҳамдулилло, худоро шукр. Бале, бобои лангари таға кор гуфт, чӣ и кор будай? Чӣ хеле нафаҳмидам, ака шоҳи ютуби. Зинда бошӣ, шери нар, гап нест, зинда бошӣ. Не ки ҳамеша зур гуфтӣ. Мекунам права. О, худам хеле кагим шер нар барам қадар. Худам права кардам. Яде кас гуфт абданам, сумшон додабдам, фандам карда накардам. Яде шинос будан да, фан карда накардан. Имрӯз пага, имрӯз пага. Хай шиноса дига чӣ мегӯй? Шиноса ҳичи. Шиноса дига ҳичи гуфта нашава ку. Гуфтам ки дизди канали бобоҷона рӯшод чӣ ба накай. Ма иншолло ба амраи худо бирам ба Москвара бирам, майра даракша меёрам. Хайри муҳоҷира чӣ гуфтани ай насиҳаташ кун. Насиҳати мара якҷо мегира, ака чӣ хеле ма қатид алоқа биром. Номром да занг биза, комментарияҳои моро намехонем. Мехонам шер нар, чӣ ма намехонам. Бобои лангари аввал бахшиши зиёд рости ма то ҳоҷира бобои лангари худат чӣ корае дар аср. Ма ҷура худододам, худодод. Ма начальники свежий воздухам. Худододам, бародар, худодод. Начальники свежий воздух. Сози тинҷи бародар, алҳамдулилло, худоро шукр. Айноми бачаҳои айни салом, бобои лангари. Ва алайкум ассалом, ва алайкум салом, брат. К2 суҳайг чудай. К2 рости гап хеле буд, қатиш гап забудам дар мо адинсоба буд. Ҳозир намедонам куҷо дай. И бобо шери инами даруна. Зинда бошен шербачаҳо, зинда бошен, гап нест. Салому алайкум, брат, шумо да билет меша? Ҳозираш да билет нест, не брат, ҳозираш да билет нестай. Бобошай Москва паспорти тоҷикӣ гирифта мешавад, 100% мешавад, брат. О, чӣ бане? Бобои лангари зинда бошӣ, шери Аллоҳ, худованд доимо сарбаланд бошӣ. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Салом, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бобои лангари хизмати мову шумо мена. Зинда бошем, бародаро, зинда бошем. Салому алайкум, брат, бигир, бигир, бигир лайка ба пеш. Зинда бошӣ, бародарҷон. Бобои лангари карта намекушоӣ, мара Тоҷикистон роӣ кунен то кая бестум дар Россия. Кирмат задай дар Россия. Лангари эълон кун, гапе ки қатъи худат мезананд хуб мешавад. Гапи Идибек қатъи худаш зананд. Не монен тема Идибек, Идибек ма бародарҷунуг. Худои тавба, ман намедонам, сағиро намедонем ки нимхеле чӣ хеле ид куни ита бикувен, ним намедонем ки чӣ хеле ид куни ита бикувен. Бас кунен ҳамин коротон, ай мардакои хуб. Монен Идибек амуг касалай бечора, монен амуг тавбати хича куна. Ака номеро тама чӣ хеле бум. 965 188 647. Чӣ шид ҳамо киртаи ман як куртам бихар бобои лангарӣ илтимос надорам гап нест чива мехарам. Бобош эълон кун коми Тоҷикистон мерава рӯзи 15 моҳ спринтер қати Тоҷикистон мерем ба хотири Рамазон бепул мебарем. Эна диден бародаро, эна Идрисҷон мегӯяд ки коме ки Тоҷикистон мерава мо мегирем бепул спринтер қати мебаремш. Ина хизмат, анаира хизмат мегӯянд. Бача конечно чӣ ба хизмат нест, хизматай. Ана бародарҷон, аллоҳ баракат шуда. Бобои лангарӣ ягон кор биёмон. Кор бародаро пад Москвай, кор кори мардакиай ҳастай кор. Э безор карден қати ҳамон Идибек. А бача биёем бас кунем ҳамон. Мегум шеф салому алейк намегирӣ раҳмат. Чӣ ба Баҳриддин, Баҳриддин чӣ ба алейк мегирам ку шери нар просто надидем. Бахшиш брат. Эх, бобои лангарӣ, бобои лангарӣ ҳақ ба ҳақдор мераса. Касе ноҳақӣ худо ҷазо шатия. Парвардигор, Парвардигор мега ма золима ҳам дар ин дунё шарманда мекунам, ҳам дар ӯ дунё шарманда мекунам. Дар ин дунё дер ногузашта ишонат мета. Ҳамин дер ногузашта ишонат мета. Барои ҳам қадар бародаро алафтона пас бичарен. Бепул шербача ҳаққи Мустафо иншолло зинда бош бародарам иншолло. Чӣ гапай бародаро, ку гап занен, чӣ навигариай? Ку ягон гап занен? Ака Алиҷон бародар, ака ҳамин як чизе да бародар. Любой кас барои худаш дора, любой кас барои ҳамқа аҳамият додан дар кор нестай. Ҳар кас ҳар гап гуфтан мегам. Бояд мо ҳам каламона хам кунем. Ай пай кор бори худмон. Салом бобои лангарӣ. Бобои лангарӣ пага зангат мезанам ватсап да ба жавоб те. Иншолло, иншолло гап нестай. Права чанд сум да алиш мекунанд да пасол. Ман намедонам бародарҷон, ман масъаларо намедонам. Канали бобоҷона ки дизид ёфташ бародар, ёфташ, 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 ёфташ. Мера ё не? Ба худо қасам ака, ҳама ранги худат нестай. Ҳама ранги ман шава намедонам, ё дунё ҷазир мешава ё обод мешава. Иншолло обод мешава, иншолло чӣ бане. Салому алайкум, сози хуби бародарам лангарӣ, машоаллоҳ. Монда набошен аз номи бачаҳои Фархор салом, худованд нигаҳбонат бошад. Саломат бошед шери нар. Бародарои Фархор зинда бошен, шербачаҳо зинда бошен, бародаро зинда бошен. Бобои лангарӣ монаш дорӣ ё не худат? Бобои лангарӣ мошин дорӣ ё ки не? Не, ман мошин надорам брат, не, не, не. Не, ман мошин надорам, бобош ягон номе. Ман права надорам, мошин мегирам, права надорам. Права. Иншолло ба амри Худоям паспорта бигирем ба навакӣ, худо хоҳад насиб боша, баъд права мекунем. Оли ба ҳазурем, оли оли ёшем, ёшем, оли оли гулакем. Нав 18 сола шидем, оли мешава ҳамаш. Одат шидагия брат, ман ҳамин як чӣ мекунам, хеле одат шидагия. Чӣ хеле ҳамин одам вақте ки дохтагӣ нест, дохтагӣ нест, як чиза тараф дар хел мешава. Салому алайкум, бобои Лангарӣ, аз бачаҳои панҷиё поён. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом, бачаҳои панҷи поён. Ва алайкум ассалом, алайкум салом, алайкум, бобои Лангарӣ, брат, саломатӣ созай, корот хубай, Аллоҳ хайратия. Шӯҳрат, алайкум ассалом, алҳамдулиллоҳ, бародар, шумо хубан? Бобои Лангарӣ, кори семени гуфтӣ, таға. Кори семени ман надорам, бародарҷон. Не, ман пурсидестам, ки агар ягон кас кори семени дошта боша, яъне ки бародаро гап занен, ҳамин бародаро бекоранда. Ман ира дар назар дорам. Бобои Лангарӣ, бобои Қанд куҷода ҳай? Бобои Қанд ба фикрам Питер рафтагия, Питер, бародаро, Питер. Салому алайкум, номи бачаҳои панҷ чӯкади сози тинҷӣ? Завод, фирма, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бародар, худат хубе, тинҷӣ, саломатӣ хуба, иншоалло. Бобои Лангарӣ, фитри рӯза та мадатиен. Гап неста. Худованд нигаҳбонат боша, бобои Лангарӣ, саломат бошӣ. Қадриддин Асоев, зинда бошӣ, бародарам. Бобои Лангарӣ, бачаҳои клуб ҳамаша саломат гуфтистанд. Саломат боша, Алиҷон, саломат бошанд, ҳамаша дуо салом гӯ, зинда бошӣ, бародарам. Лангари ангар дар куҷоҳай? Идибек, э ношагирд бишавад тара қати ҳами корот. Респект, зинда бошӣ, бародарам. Бобои Лангари, канали Ютуб меган маҳкам мекунанд ранги Тикток. Намедонам, ничи гуфта наметавонам. Хайги ҳисоби ҷанг панг, но канали Ютуба наметавонанд маҳкам ка наметавонанд. Салому алайкум, бародар, як савол мумкина? Гап нест, бародарам, майлиш. Хоб, салом, ака, мора бо чор кӯдакам намебарад теҷеке аз барои Аллоҳ. Идрис бародар, инаҳа гуфтеста, ки нами коми аст, намедонам, бародарай, апай, хоҳарай, гуфтеста, ки мара ба чор гулакам намебарад Тоҷикистон. Идрис, номро та партобо нагрезе. Респект, акай Лангаре, саломат бошӣ. Шамсо, зинда бош, бародар, дар ҳаққи мо дуогӯ бош. Иншолло, иншолло, бародарам, иншолло. Идрис ҳамиҷа ё ки грехти рафти, Идрис? То дарако дар паш дар бартам ба шумо пешравӣ, иншолло, брат, иншолло, гап не, зинда бошен, иншолло. Раҳмат пешакӣ, саломат бошӣ, саломат бошӣ. Идрис грехти, ҳатта Идрис грехт, а Идрис грехт, чӣ гапай? Тенҷа, Ашраф, ҳама тенҷа, иншолло. Қурғон, э бача, ман номеро мароӣ дорам. А номро тароӣ дорӣ? Номрод, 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 номрод намеё, значит, номрод намеояд. Медонӣ чӣ хеле ки итаре ҳарфакӣ бинависон, нуқта бимон, тире кунӣ, хеле бинависон, дай та намеоя. Ова брат, не ки дар фикри ҳама ҳасти, Аллоҳ, Аллоҳ иншоаллоҳ дар фикри ту ҳаст, беҳтарин инсоне. Шӯҳрат, саломат бошӣ, бародарҷон, зинда бошӣ, иншоалло, иншоалло, кӯшиш мекунем, стараться мекунем, бародар, иншоалло. Бобои блогеро, бобои Қанд ина омад, ина бобои Қанд аст, роҳ ки ҳесабден, ина омад бобои Қанд. Салому алайкум, хуш омадӣ, бобои Қанд, ина омад, бародаро. На, бобои Қанд омад, агай ки ҷое. Шернар, Худованд ба роҳи рост бошӣ, саломат бошӣ, бародарҷон, зинда бошӣ, саломат бошӣ, Шернар. Агар ман занам, шавҳарам визаш маҳкама. Зан будаста, як апа будаста. Идрисҷон, бинавис, бародар. Салому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Ва алайкум ассалом. Ай шайтон фан кадагиай, амура суратша мемонад. Бародарҷон, агар видео кунем метонам, видео накунем наметонам шернат. Барое ки ну видео накунем ман наметонам, брат. Салом бобои қанд. Бобои қанд куҷо шуди? Ҳамин ҷаем. Бобои қанд ба навакӣ зан мегирад, бародаро. Шумо ҳамира в курсе ҳастен ё ки в курсе нестен? Бобои қанд ба навакӣ тӯй дорад, тӯй, зан мегирад. Ман ҳам дарак наёфтам ки ҳамирак механди ака. Не, чи ҳама 100%. Ҳама 100% ягон чи нест. Ана нигаҳ кунем, бародаро, бобои қанд ба навакӣ зан мегирад, бародаро. Ман намедонам шумо в курсе ҳастен нестен, ба навакӣ зан мегирад, бародаро. Барои ҳамон қадар нигаҳ кунем. Ин мардак зангира, туя бояд тоққагӣ бихӯрад, тоққаӣ. Барои ҳамон қадар ҳушёр бошем ки туя мегзарона, ба дарак намеёвем. Ҳамин коре кунем ки дарак биёвем дар туяш. Бобои лангарӣ дар ақиб укия штаги. А бача тарсондим, дар куҷо ақиб? Тоба кам худо тарсондим. Дар кадом ақибам? Ҳеҷ ка нест, ҳамҷа таксарваҷа болои диванай. Зинда бошен шерои нари Питер. Бо Питер гуфтесад. Гапа мегрезона, бобои қанд гапа мегрезона ки туйша. Саломатиёт сӯза, брат, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Бобош ба пеш шери нар. Зинда бошӣ. WhatsApp та бин як бор барои бачаи гумшудагӣ. Сози хуб кун. Бародаро, иҷа бисёр мара занг загиян, бисёр занг загиян, иншоалло ман мебинам, гап нест, бобоҷон. 88 машине ки ҳаром куҷодар. Бародар, нагӯям ин гапҳоро, ай худо битарс, а бача, а мардак хуб, ба худо қасам, чӣ дар корам ин гапи чапои лишний, чӣ дар корам, ба худо як хара о дода наметонем, мардак ким чӣ коро кард, медонӣ? А бачаам як масҷид буд, дар он масҷидта кард, дигар чӣ дар кор, паси ҳамун гап задан, паси ҳамун гапҳои лишний гуфтан, бародар. Хай чизе буд набуд, таваккалаш ба худои таоло. А бача масҷиди кардагиам, барин ҳамун масҷидта бинем, ба худо як масҷиди хушрӯи нозанин, як масҷиде ки а бача ба худо дар кор нестай. Дар кор нест ҳамин гапҳо, чӣ дар кор ҳамин гапҳои лишний, ба худо, бародаро. Бобои лангаи шер нарида. Зинда бошӣ, бародарҷон. Бобои қанд зангира, бародаро. Бо гуфтесам ки ин оли нами шумо бедарак яке мебинем ки туи шлопи када мегзарад. Хапдам, и гарени ҳишорай. Эг ой ҳе. Ин мусафед ку беҳад ҳишорай, яка бас бой. Дод ягон ҷое бугӯ хурсанд шем. Яка Барселон бойдоди мардак хуб ки ин чира мега. Сағира я намун гап мезанӣ мегӯй. Кияй гапзан иҷада? Гапзан Ашраф, Ашраф гапзан ҳамиҷа теи. Абача бихонеше, абача бихонеше, биёем бародарам бихонем ки куҷошем. Бобо як зани дига бигӣ мега. Ҳам як зани дига бигирад, тамом ҳамун та қади худаш таваккалаш ба худои таоло мешавад. Бобош манда як килош буте. Намети бобош. Читари айҷада стандартный модератор чхеле ведущий модератор может управлять куб зана шидак. Зеби ту блогери не, зеби ту севчине. Хая ки ҷура зебмон севчинӣ боша, зебмон гӯспандчаронӣ боша, чизе боша набоша, ки худованд насиби тақдир монда, ҳамура кашта, ҳамура мебинем. 5 бор навиштам, намехонӣ бобои лангаре. Кубиё мехонам, брат. Э бача, чӣ ма намебинӣ? Ма менависонам номерои ватсап ма. Идрис, нигаҳ ки бародар, нигаҳ ки ягон номерта нависонди, 900, допустим, 965 мекунӣ, ягон ҳарф бинависон, ягон нуқта бимон, бо далшиша ҳамитари нависонданиш гаи хеле шо намета, номра покза бинависонӣ шо намета. Салому алейкум ака, аз номи ғариббачаҳои Питер. Ва алейкум ассалом, Дилшод, ва алейкум ассалом. Бародаро, ба худо шалпар шудам ай хондана. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бобои қанд зан наге ки каналта медизда. Бобои қанд мега зан наге ки каналта медизда. Лангари қа чӣ? Лангари иқа парикай метавонӣ гузаронда. Чира бигузарон? Парик чира бигузарон, брат? Паси почо ғайбатай. Ҳар марға гапоша гӯш нак. Э, аки хай тари, конечно, шӯҳрат, брат, ака ҳастани хеле. Тари бисёр айҳова. Сари масъала биё, чӣ гапай? Ҳама 100%, брат. Просто намедонем, чахчах кардем. Нафоратон ина мебром, меирам, бо бисмиллоҳ мегум, бо мебром, тамом, шери нар. Як дрома мавҳолпурсӣ чанд қа набудем. Гуфтем як чахчах кунем, тамом, бо мебром. Бобои лангари ҳамун зана ки тамошо ку. Салому алейкум, ай номи бачаҳои ҳазрати Мавлоно. Ва алейкум ассалом, брат, ва алейкум ассалом. Рафт кубо. Салому алейкум, сузи бобош. Ва алейкум ассалом, Тимур. Салому алейкум, ай номи бачаҳои ҳазрати Мавлоно. Ва алейкум ассалом, бародарҷон. Ва алейкум ассалом. Темур, алейкум салом, ака, ягон ҷо машқ мекунӣ, брат? Кам кам. Не, Идрисҷон, нигаҳ ки, мезанӣ 965, тамом, рӯӣ ки, баъд бо чанд, мисол 22 рӯӣ мекунӣ, бо 23 рӯӣ мекунӣ, хеле рӯӣ мекунӣ да. Бобои лангари чӣ хеле ма канали хита бидиздам. Саат ҷони худо. Салом ай Питер. Ва алейкум ассалом, алейкум ассалом. А, 909, 909, 15, 28, 28, 826. Эра дидӣ, нигаҳ ки, ҳамин номрора ко ана Идрисҷон дидӣ чӣ хеле омад? Ана дидӣ? 909, 15, 909, 15, 288, ана омад 26. Ҳо, раҳмат ба падарат, омад. Ҳо, ҳо, ҳо. Комад барои Тоҷикистон рафтан гуфтаи сабдания номроша бигӣ 909, 15, 26, не, 15, 288, 26. Ана ина биромад. Эшенара як савол да ҳаме шумо блогеро, шумо кори дига надорем ки ҳар рӯз ҳамдигартона видео мекунем, шери нар? Хаяк намедонам, брат, дига намедонам ман чӣ бигӯм. Кира видео кардем, брат? Ҳамин ягон шумара корам нагирам, ман видео намекунам. Комиш ки кор ки бигирам, ман видеош мекунам. Не ки охир дига одамо чиз мекунам, брат, баъд миёи мара мегӯӣ. Ман чӣ медонам ҳоз намета чӣ мақсад дорӣ, чӣ ният дорӣ. Ама вообще дига ният дорам ҷура, ама вообще дига мақсад дорам. Барои ҳам бародар, ман саволи тура ман намедонам чӣ ҷавоб бутам, чӣ бигӯм. Намедонам. Бачаё, ча як ключ те. Нашидеста ключ медром на модератор ким намечи мезанам мезанамш аломати савол меброя. Рост мега меодам. Не, ма ягон касда кор надорам бародаро. Ма айпай кор бори хидмам, ма айпай зиндагимам. Так ҷо ҳами видео кунӣ мара диден. Ӯ мешава, ҳо, редка редка. Ютуба ранги бозор кардем. Хай ютуба ранги бозор кардем, ҷура на бидро тамошо ка, на биё дар инҷа. Ами як ба худмона як чизе ҳастем ки ами худат миёй дар ами таҳ менависонӣ, брат, обсуждать мекунӣ. Агар ки набошем, фикр мекунем ки намедроӣ. Ами лично мада, лично ту мада дар кор набошӣ, ту мада маъқул набошӣ, ма тра нахоҳамад, намедром, чиз мекунам, на ҳичи, брат, тамом, на подписаться мекунам. И мебром, всё, мерам, ай пай кор борам, брат. Тамом, ютуб пури чиза медром, дигар чиза тамошо мекунем шернар. Ҳами видеои ма бромад, ҳамуҷара нигаҳ ка, неинтерес намеброям. Ду бор, се бор неинтерес нашки, тамом. Ҳаёти дори ҳами видеои ма ай пешат намеброя. Ай кадомиш ки боша. Ҳамин неинтерес нашка, и всё, тамом. Неинтересно. Тамом, дигар ягон чиз намеброя, брат. Значит, мо ба худмона касе ҳастам, ки ҳамин худат медорӣ дар ҳамин таҳ азоб кашида менависонӣ, меҳнат мекунӣ, менависонӣ, брат. Ин худат заводид мекунӣ одама. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Салому алейкум, братам, ман Аёмуддин. Аёмуддинҷон, хубӣ, брат? Саломатӣ хубай? Номери телефонам 965 188 647. Бахтиёр, салому алейкум. Лангари гап нест, брат. Видеоҳои бисёр тамошо мекунем. Зур эътибор нати. Не, хай намедонам, менависонам, да мақсад мегӯянд ин таву тав. Ман намедонам, ба худо, ҳо, агар ягон видео кунем, ягон исусу кунем, ба фикри ман ки аксарияти видеои ман барои ҳаме манфиати халқ, барои як видео мекунем ки як ниёзманда, як одами, як одам кор надошта боша, ана биё як кор куна, агар коргар боша. Яъне ки медонед чӣ хеле ранг ҳам як ранги як семья, ами канали ман ранги як семья, бародаро. Просто намедонам, ба худо ба ягон кас намефурам як гандагӣ кунам, як бадӣ кунам. Аксариятш дигар мита мега. Дигар намедонам, бародарҷонам. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Салому алейкум. Алейкум салом. Ака, шумо одаморо чӣ кор метавонед? Бародарҷон, ҳичи, ман ҳами объектҳои хидмай, объекти хидмай, дар мо объекти хидм кор да мегирам шон. Ягон ма ягон чӣ намекунам. Объекти хидмай, дар объекти хидм кор да мегирам шон. Тавонам хидм. Бобои лангарӣ бошӣ, брат. Саломат бошӣ, Алиҷон. Зинда бошӣ, бародарам. Чӣ гап? Алҳамдулиллоҳ, тенҷа, брат. Ҳама 100%, брат, гап надорам ягон. Блогери тоҷик ҳамун ду бачаи да Питер буданд. Масалан, бачаҳои Питер, бародаро, фаҳмидам, не, ҳеҷ гап надорад. Будан ҳам бачаҳое ки дар Питер будан, ягонташ нарафтан ҳамун дар ҳамунҷа будан, ягонташ. Но кӯшиш мекунем, алҳамдулиллоҳ, кӯшиш мекунем ки фақат ҳаме, яъне ки дар хизмати халқ бошем, яъне ки дуо як каса бигирем, як кас раҳматмон бигӯяд. Мо чим намедонем, ҳамиқа ки мекунем, и то як хелеш медоря, бо гаме гапҳои негатив менависонад, душмон мекунад. Но намедонем. Значит, бародар, ма ӯ одамое ки медорен ягон гапи лишний гап мезанен, фуромӯш накунем ки ман шуморо гӯш намекунам, и ба гапи шумоам намекунам, барое ки любой ҷо дар ҳами любой время ҳами одамизод ҳами нигаҳ мекуна. Ман мисол ҳами нигаҳ мекунам, агар ҳами бисёрш бинависона, ки дар кор нести, пашол вон ҳамиҷа, ман уже мефаҳмам ки ӯ бес ки что-то не так ай. Не ки ман нигаҳ мекунем, як кас, ду кас ҳамин негатив менависона, се кас менависона, не ки 100 каси дига раҳмат мегава, чиз мекунад. Барои он қад чӣ хеле ки ма шумо да интерес нанестам ку, анам хеле одамо дважни ма да интерес нанестем. Дважни на подписаться дар курай, на як гапи хуба дар курай, на ҳичит, ба худо қасам. Ягон чиз дар кор нест. Ҳастан неми агар ҳамин нава ҳамин 100 нафар, агар ҳамин 100 нафарат 10 нафар ҳамун хел шахсият бошед, 90 нафари дигар мара раҳмат мегӯянд, 90 нафари дигар то есть мара ҳурмат мекунад, эҳтиром мекунад. Барои чӣ? Барое ки ман ҳурматшон мекунам, эҳтиромшон мекунам. А 10 нафари дигар та ҷура наме дар кунут як шатай мезанам, мегӯм пашол так та бигӯ ҳуй бихаем иҷа. Фаҳмидӣ? Барои ҳам қадар бале бародар, ман ба худо ман кӯшиш мекунам, ман кӯшиш мекунам ки гами ҳама тарафа бошам, ҳама тарафа. Хай мешава, о ҳолатҳое мешава ки ана кор дорем, но кӯшиш мекунам ки бошам, кӯшиш мекунам. Мисол мешава, любой проблема мешава, алҳамдулилло ки кӯшиш мекунам ки чих бошем. Ҳамин нигаҳ кунед да бародаро, гапи зиёд як хара бор. Ҳар кас ҳами чӣ коре мекуна намекуна ку, вақти холиса лиллоҳ мекуна, хос аз барои Аллоҳ мекуна, Аллоҳ ӯра мета, Аллоҳи меҳрубон ӯра худаш, Аллоҳи меҳрубон ӯра худаш намихел тай контроли худаш да мегираш. Ӯра ҳеч ка ҳеч кориш кара наметона. Фаҳмидем бародаро? Барои ҳам қадар дигар гапа бисёр намекунам. Ҳами Худованд худаш. Барои ҳам қадар бобош илтимос эълон кунед бародаро, кадомед ки Тоҷикистон рафтаниен, бародарҷоно, кадомед ки Тоҷикистон рафтаниен, ҳамин бародар Идрис эълон кардестай ки бепул Тоҷикистон мебарам. 7 одам, 7 одам бепул мега Тоҷикистон мебарам, бепул. Агар ки боша, ина 909 номрош 15 288 26, 909 15 288 26. Кадомид ки раҳкиен бародарҷоно, ватсап доштай, кадомид ки раҳкиен бародарҷоно, ҳамин бародарда занг бизанед, бепул Тоҷикистонтон мебарад, бепул. Эна чӣ кор кунад дигар бародар? Ҳар бинависоненш бародаро. Мошин қатӣ, ҳо мошин қатӣ мерава бародаро, ҳо ҳо мошин қатӣ. Эх, худоё, худоё, ҳазорон бор шукранд бобои Лангари, шери нари гапат надорам. Зинда бош бародарҷон, зинда бош, гап нест. Раҳмат бародар. Беҳтарин савоб дар ин моҳи шарифи Рамазон. Иншолло, иншолло. Чӣ бане? Ака кор дар кадом тарафа? Кор дар Подмосква бародарҷон. Бародаро, кадомед ки Тоҷикистон раҳкиен, ҳамин бародар гуфтестай ки ма ба мошин мебарамшон бепул, бепул бародаро. Ина номерош 909 15 288 26, 909 15 288 26. Бепул ҳамин мардак мега мебарамшон, бидавен. Дар ҳақ мондо ки бошед. Ай метро Люблино. Эна мега ай метро Люблино мегирам мебарамшон. Дар ҳақи ҳам бародар дуо кунем бародаро. Дар ҳаққаш дуо кунем бародарҷоно, дар ҳаққаш дуо кунем, дар ҳаққи падару модараш дуо кунем. Лангари чӣ ба ҷавоб наметӣ? Барои канали Бобоҷон дузда ёфтан хайри муҳоҷир. Не бародаро, ман намедонам ёфтанаша, оли бирам баъд маълум мешава бародаро. Мақсад нагуфтан, телефонӣ чӣ нагуфтан, хай намедонам ака. Бирем иншоалло ки маълум мешавад. Иншоалло ба амраи Худо. Э Худоё, ҳазорон бор шукрат Парвардигори меҳрубон. Ёфтан шу симкарташа чӣ кард, восстановить кард. Ки бидай бобоҷон, бобош бирорша. Оли ман бирам аниқш кунам. Аниқ, аниқ, аниқ. Бобои лангари мо бачаҳои панҷ иншоалло шуморо ҳурмат мекунем. Аллоҳ нигаҳбонат боша. Куҷое бошед дар ин моҳи бузург дуогӯ бошед дар ҳаққи мо, мо ҳам дар ҳаққи шумо дуогӯем. Саломат бошед Қадриддин Асоев, саломат бошӣ бародарҷон. Аллоҳ баракат суда, зинда бошӣ бародар. Иншоалло, иншоалло мо дуогӯем бародар, иншоалло. Чӣ бане? Сағира Сағира девна мега ки дурӯғ нагӯ, ту шери нар нести, номерои синфи якумита. Ба худо номерои ман меяю. Уна уҷа телефонам дар иҷа аю хе. Телефонам бес. Ин ай телефонам дар иҷа ҳай. Телефони ман дар иҷа ҳай, ман ина киштагишам. Ина занг бизанем ку намеоя, ина занг бизан. Ина. Ина занг бизан киштагишам. Но WhatsApp-ам кор мекунам. Ина WhatsApp-ам кор мекуна, ина уже чанд ка зангам зада. Ина, ина. Ина, ина занго омадеса, ина WhatsApp-ам. Ина бародаро, диден? Ина, ина и телефонам занг задестан, ина иш WhatsApp шай. Ну просто хела шид, на самом деле, хо мара номрома хела шид. Ова, ягон ҷои шаб шӯҳаш нест. О, брат, дар қади калидор хондем, конечно, о. Чё-то телефони ма зарядаш безеб. Заряд нагирифтеста, мембра телефон. Чӣ байтари? Бача таша худо мо фақат зарядник мехарем. Нашид, биям зарядта бзанем ки бози телефон мембра ку бародару, баъд коро бо безеб мешава. Ча таша худо куша ку шид нашид. Ку итарш кунем. Ку итарш кунем нашид. Ку итарш кунем хел. А шид. Ку а шид. Бе. Байништа поп. Байништа поп. Шима мемона мешава. Э худоё, эй мардакои хуб, ман дар эфирам чикор мекунед дига, ман дар WhatsApp нашид. Бе зарядка касоз кун бародаро мембра. Боз мембра ай миам халос мешем. Ана сос. Не хитона ҳурмат кунед, ман эфир даем. Биен ғам натен бача. Дар моҳи шарифи Рамазон ғам натен. Алло, лангари сози тенҷи канали бобоҷонаш. Ёфтиш, ёфтиш, бародар, ёфтиш. Ина занг бизанед, не мардакои хуб. Ина занг бизанед, ина ишам кор мекуна, ина ишам кор мекуна. Иш WhatsApp-ай. Кор мекуна. Не, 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 ман хулиганӣ намекунем, брат. Не, не, иншоалло ба амри Худо не. Ака да Подмосква чӣ хел кор аст? Да Подмосква кор кори мардакиай бародар. Кор ҳастай, WhatsApp дорум, WhatsApp-ам да бобро шери нар. Ҳама шароит мекунам, ҳама условиёша мегӯм, гӯш ка, бибин. Ассалому алайкум, бо лангари ман ҳамун зани ду кӯдакдор дар мулки ғарибӣ. Ва алайкум ассалом, апаҷон. Худованд нигаҳбонат боша. Чикор кан дар кор апаҷон? Ин хеле ҳама ду гулак дора, се гулак дора, чор гулак дора. Дар ми ғарибия не ки чико кунем, апаҷон? Ака, ма ака ами докодемо ҳалола. Докодемош чия, бародар, нафаҳмидам. Докодемош чия, шернат? Унавжа гуфтеса ки 5000 мада монда фитри рӯзаша. Қанд азам билангаре. Саломат бошӣ, зинда бошӣ. Диди уже, диди уже зайнит кагиян. Нав граница перескать кагим. Мегиримуд корда, тамом гап нест. Ба худо қасам, чӣ ба ҳамин тоҷик тоҷики хича иқа паст мезана, як миллати дига видео куна, ҳамин менависона: о, молодец, давом. Аки хай ҳамин хела да, брат. Як тайга боша, як вақт ҳамин масъалаи ҳамин дар ака номшонро нагирам, таваккалшон ба худово, ҳамин Тоҷикистон Тоҷикистон ба ҳамун давлати ҳамсоя ҷанг накард ҳамин недавно, охи ку. Баъд ака гизала шидум ҷура, баъд гизала шидум, якда видеои тоҷикӣ кардам, партофта будам. Баъд гуфтанам ки ана баъд ҳамин комментарияро нигаҳ кардам, ки ҳама гуфтеса ки урусӣ гап занен, урусӣ гап занен, урусӣ гап занен. Баъд гуфтам ки хай, бе як урусӣ гап занем. Баъд ҷура як видео кардам урусӣ. Хай, ман ҳамин та гап мезанам. Баъд урусӣ кардам. Э, ба қадрати худо, ҳамин як соат пас, як соат, 2 соат пас нигаҳ мекунам, як соат, як соат, ним соат пас нигаҳ мекунам, э, ба қудрати худо, чунон душмони ҳақоратим ки на очамон, на апамон, на отамон, то раҳматӣ бобома душмон ҳақорат кардан ки урусиро намедонӣ, куҷо мехези, видео мекунӣ. Худо, баъд дига изо кашидем, ҷошда видеора гирифтам, удалить кардам. Но масъалае ҳастае ки не имеет значения, ту бояд бидонӣ ва надонӣ, гап дар духа, дух дошта бошӣ. Ина ватсап да занг зестам, ина шумо мегӯем кор намекуна, кор мекуна. Алло, алайкум салом, апа. Раҳмат, апаҷон, мешава, худоро шукр, раҳмат. Не, не, хай, бугӯ, хамҷа короткий боша, бугӯ, кештиш. Алам тари бародаро, а киҷо шидид, бародаро? Инами канале ки на, инами канал, канали дуюми ма ҳай, о, фуромӯш накунӣ, инами канал, ина инаузи наснага бобои лангари англисӣ. Канали ма да камкам диздако дромабдан, гуфтан медиздемаш. Ма як канали дигаам дода будан ки мақсад ҳамин канала бигӣ мабудоида. Салому алайкум, бобои лангарӣ, чӣ ба бисёри блогерҳо ба шумо бахилӣ доранд? Намедонам, брат, хай, намедонам. Салом, бобои лангарӣ, сози саломатиёт хубай, кору борот инҷа? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бародар. Бародаро, инами канал, канали нави ма ҳа, ина кабутак нависондагӣ, ҳамишам бобои лангарӣ. Салому алайкум, ассалом, бобои лангарӣ, не ки нахонди, ҳаму занак аҳволаш бадай, се кӯдак дора. Кира бугӯ, Фахриддина бугӯ, чораша бина. Кадом масъала, кадом гулак, кадом занак се гулак дора, чораи кира бина? Ман нафаҳмидестам, ба худо. Салому алайкум, сози ака, саломатиёт соза хубай ака, худованд нигаҳбонат боша, ба пеш, зинда бошӣ. Саломат бошӣ, бародарҷон, чӣ гапай, ҳама тинҷӣ ва амонӣ? Бобои лангарӣ, ба худо зури, саломат бошӣ. Бобои лангарӣ, канали Бо канали бобоҷона ки дизида. Ин ҳамин канале ки поён да айку бародаро, ан ҳамин канал да подписаться кунен, иншолло ба амраи худо ман даракша меём, дар ан ҳамин канал видеоша мепартом. Акай бобоҷон каналша ёфтака. О, ёфтак, ёфтак. Мо дизда, дизда кофтистем, дизда. Дизда кофтистем. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Ошинаора. Чида аймура намехонӣ, та ай духтарора, ай духтаро метарсӣ? Чиба не, наметарсам, хондесам. Ман пеш ман кадомш бромеса хондесам. Хайри муҳоҷир. Чӣ ҳол дорӣ дигар? Ҳамин тараф саза. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Салом акаҷон, худованд аз шумо розӣ бошад акаҷон. Саломат бошӣ бародарҷон, зинда бошем. Чӣ хел ёфташ? Ёфташ Фаридун. Мада айта метарса, Мадина айта метарса. Дыздак ки буда? Вол дыздака даракша меёбем иншолло. Дыздака даракша меёбем. Бобои лангари ҷавоб те охи. Абача. Али Маликов бародар намедонам, ҳамин чизи бромеса ҷавоб додаесам, дигар намедонам ман чира ҷавоб надодам, шеринар. Салому алайкум, сози хуби ака, иншолло. Алайкум салом, алҳамдулиллоҳ бародар. Худоро шукр. Марамува. Салому алайкум, сози хуби ака. Иншолло, алҳамдулиллоҳ, диздак ҷазоб тен. О, салом, алайкум салом. Ё ки занкалони моро ҷавоб наметӣ ба ҳамо номерои дурӯғот. Номерои ман бо мегум, ба худо қасам кор мекуна эй мардам. Ина номером ко тоба кард. Эй худои тоба кард, шумо чӣ хелиед? Як бор номеро да занг бизанем, баъд охи чӣ кунӣ? Не, тоба кам худо. Чӣ ба номером кор мекуна, шумо мегӯед номерот кор накард. 965. Номером кор мекуна ба худо. Акаҷон, як занак шуш мурдагиай. Илтимос, ҳавая номерота додем, як ёрдамаш кунен, дар Тоҷикистон савоб мегирем. Бовар ки бародарҷон, Алло нигаҳбонтон, хайр. Худо нигаҳбонтон боша. Алло шоҳида бародар, ҳамин қадр зубори бисёре дорам ки, ҳамин қадр зубори бисёре дорам ки дигар намедонам ком шаброрам. Акай лангари документ надорем, ягон ҷои кор нестай. Мешава иншолло ба 15 мора иншолло. Бобош Аллоҳ ҷазои хайрат бита. Ман омадам ёфтам, дигар нанависам. Ёфтӣ уже? Акаҷон, хоби хуш. Саломат бошӣ, шумо дам хоби хуш. Майли, ҳамин хоби хуш майли, не ки бо научай, тарикаги. Тар смайляки тараку. Дыздака биёбе чанги хайнареш. Э гумушки. Рост мегум, вақт менависам, на хоби хуши бояд хеле смайляке. Хай хел бугӯ. Куами дакҷоя ҷавоб уштем? Нестай охи, чира ҷавоб уштем? Эй худои, ин ҳамаш барои ключ буд. Акаҷон, ключ чия? Ключ инам яке метиш тра мегирад, чор нит мекуна. Бобош таваллуди чанда иҷа спорид рафтиста бачаҳо. Чандум метен? Ина мардак бурина бугин, чандум метен? Ман ёшум эй бародаро, ман оли ман нав 18 солаям. Алҳамдулилла. 100 бор навиштае ки т занкалони. Ман чӣ медонем чӣ нависонда? Тавба кам худо, занкалони ки ки ку ҳечка нависондагӣ нест. Агара ҳамин ту хеле тамтар чизора менависонӣ. Аз зиндон салому алайкум. Сози хуби ака? Ва алайкум ассалом бародарҷон. Шумо хубен? Тенҷен? Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ҳоли тебе ана акма канале тра медуздам. Канали мара ҳеҷ ка дуздида наметунае. Не, сбор накшуд дар карташ ягон сум роӣ кун. Дар Рамазон кӯдакошо ягон чиз харан зуран. Шароиташ вазмин, илтимос. Хайр, хел боша, гап нест бародар, иншолло. Иншолло, майли. Бобои Лангари 18 сола чапанакӣ. Ҳо. Чанд солаи муш. 16 сола, ҳо, 16. Барои ҳамун ҷои кор чӣ шуд? Гуфтум бародар, ку номро ма бинависонӣ, номром да занг занен, ватсап дам баша роӣ мекунам. Ай 89 90 90 ҷура 90. Бобои Лангари, шумо ай ки ҷои Тоҷикистон? Ман ай Тоҷикистон, ай худаш бародарҷон, ай Тоҷикистон, ай худаш. Эй брат, мотра эй брат, тай моро намехонем. Муҳаммад мехонем ку брат? Муҳаммадҷон хондестам ку ширнар? Ку Муҳаммад, эй брат, Муҳаммадҷон ду ҷора хондим, ам хинастам. Ай ҷигари клубу мугу. Номером 965 188 60 ватсап кор мекунам. Бародаро, илтимос, фақат барои кор. Ба худо қасам, ман мемонамаш, як замони мемонамаш, нигаҳ мекунам. Беҳад бисёр занг мезананд, бовар кунед, беҳади бад бисёр занг мезананд. Ҳамин масъалаи сбор, масъалаам хеле чизода ҳамин та занг мезананд, ҳамин та занг мезананд ки мана шинохтин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шумо назм коротон хуб? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Мана шинохтӣ? Не, нашинохтам. Суратат майда метава, нашинохтам. Ана чия? Беҳади бад масъалаи сборда бародаро, бовар кунед, беҳади бад занг мезананд. Ман наметавонам. Баъд бародарои азиз, бисёрш занг мезананд, шавай, рӯзай, любое время занг мезананд. Субҳана. Занг мезананд масъалаи чида? Ҳамин сборда, бисёр масъалаи сборда чӣ мекунанд. Ман ҳама да зурам намераса бародаро. Мақсад хафа нашен. Ҳама масъала да бисёр ҷиддӣ шен бародарҷоно. Бисёрш хафа мешавад. Бародарои, нами канали нави ма ҳаст. О, Сайҷон, чӣ карди бародарам? Тамом. А, чӣ хелӣ? Ҳава, ҳава, рост мегӯӣ, ба худо. Рост мегӯӣ. Ӯ даме ки ман. Инам тари бародаро. 965 188 647 лангари ҳамун бачаи гумшудагиро рӯид кам ҳамуро канал дад мон брат. Насиб иншолло саҳар худо хоҳад, иншолло ба амраи худо чиш мекунем. Немонем, гап нест. Салому алайкум. Ягон кори соз ҳаст тиҷеке бием. Ака кори соз чира дар назар дорӣ? Намедонам бародарҷон. Коре ки кори соз агар бугӯй фан накунани сӯсын ҳаст. Но агар коре ки барои кори ма корои вазминанд. Ман эшони Ҳасанҷону манам айрегар. Эшони Ҳасанҷон, эшони Ҳасанҷон. Инам хеле бародарҷоно. Мерам иншолло. Ака дигар хови чӣ мекунем? Соатам худаш хеле лаши. Бародарои ами канале ки ҳозир бировардестанаш пага худо хоҳад насиб боша, яке время ки шавад дар мо эфир мекунем. На, ин канали нав май бародарҷоно. Пага насиб худо хоҳад, кадомет ки желанет боша иншолло ба амраи худо дар ин канал медорем эфир мекунем иншолло худо хоҳад насиб боша. Рӯз да хоҳӣ ба фикрам. Не, ман кор мерам миём. Не, мерам кор да мерам рӯзда, рӯзда кор мерам, кор мерам миёмам хеле да бародар. Кор ак хай кор накунӣ намешава. Мерам кор да миём таре. Ҳайдами кор бор. Муборак шава канали нав брат. Фирдавс саломат бошӣ братҷон, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Калангари як 2000 ёрдам кун хост аз барои Аллоҳ. Масъалаи ёрдам нигаҳ ки бародар, ман масъалаи ёрдама ҳозир мегумад. Нигаҳ кишена. Мардаки ё ки бачаи ёш ё ки бачаи ката. Нигаҳ ки брат. Масъалаи ёрдам бародарҷон нигаҳ ки. Дигар надонистем чӣ гап занам. Дигар шумо бобои лангари гап занед, иншолло ки арзон мекунад, бо барои шуморо скидка. Алейкум бародарони азиз, аз шумо хоҳиш дорам ки фарзандам Шерзод 20 сола кӯмаки шумо тиҷора мешинам, 400 сомон месупорам. Ина байниам шароити надорам ки бачаам бурда ҷарроҳӣ кунам. Аз шумо хоҳиш дорам ки ина рақамҳои телефони мо хоҳиш дорам ки ай бачаам ки мана ҷарроҳӣ кардан дар кора, кӯмак дар кора аз шумо. Дигар апи Сариназ шароит надошт, апи Сариназ кӯмак кун, тамакрафа кардем, овардем. Ина ҳамиҷо мо шароите надорам ки бачаро тавбат кунам. Бародарон аз шумо хоҳиш дорам ки ҷарроҳӣ кардан дар кора як кӯмак кардан дар кора. Шароити надорам ки дору хатарам дар кора. Ина ҳами хонара, ина дег таваққам, ина ҳама чизам дар хона. Иҷора мешинам, 400 сомон месупорам. Ино барниям, ина деги тавоқум, ина овқотум дар хона. Бародарҷон, дидӣ, маг Алло шоҳидай, ман медонам, бачаҳои ҳастам, бачаҳои ката катаан, то есть бачаҳои бузбала бузбалаанд, бисёр занг мезананд, масъалаи сум мепурсам. Бародарҷоно, ма алҳамдулилло мекунам, ман мекунам, ман хел шахсиятҳо да мекунам, бародаро. Барои ман медонам, ки шумо бачаҳои ёшен, шумо кор кунед, шумо якҷо миёнта, шумо мара бигӯен, ки ягон кор биёв, ака, ман на кортон биёвам, кор кунен, миёнтона ба кор битен, яъне ки миёнтона ба кор битен, кор кунен, бародаро. Ёрдами ниҷода бояд ёрдам кан дар кор, бародарҷоно. Шумо мара правильно бифаҳмен. Мара ҳар рӯз занг мезанам, як рӯз зангам зан, гуфт: «Сум парто». Мегум: «Ки ти?» Мега: «Ман як бародаратам». Мега: «Хай, ки?» Мегум: «Хай», мега, «ман як бародаратам». Ну, на партофтмуш, наконец мақсад душмону ҳақорат кард. Но и айрӯи мардакиам намешава якмаш. Барои ҳам, бародарҷоно, шумо инаи хеле инаи занаки бечораро би, намедона куҷора биқапа, просто намедона, ки куҷора биқапа. Номерои карташа мегем, бародаро, биги номерои карташа. Ассалому алайкум, бародарҷон. Номерои карташ 53 36 69 03, 53 36 69 03 10 77 96 67. Инҷа номерои телефонаш ҳаста, метавонед дар номери телефонаш занг бизанем, бародарҷоно. Иншолло, ки савоб мегирем, ягон чиз неста мой. Саломат бошӣ, Асланҷон, бародар. Канали кида ҳами видео? Канали комида ҳастай, канали Қурбони Сафарзода бидроен, ҳастай номерош. Самира, ҳами модар ҳастай бо дар кадом канале? Дар кадом? Не, не, неста. Якам як канали, як канали апашка да, 4 рӯз пеш як канал да буд. И дар канали як апашка ҳай, и дуюм дар канали ма бромагия, дига дар ягон канал неста. Не, ӯ дига одамай, может, дига одам боша. Мо маъюбора дуогӯ ҳастем. Саломат бошин, саломат бошин, бардорам. Чӣ хел? Ҳамун канал чӣ нависондагиай? Ҳамун канал чӣ нависондагиай? Ман ку будром бинумаш. Бобои лангари мо дар ягон ключте. Барои чӣ номи шумо бобои лангари? О, барои кам хеле. Ассалому алайкум, ака, ҳамин модар дар куҷо ҳаст? Медонед адресаша? Як бори дига карташа мегуфтем. Карташа ина нависонде. Амира Сайҷон, бинависон ами картаи Амира, бинависонам ҷа. Ина карташа ами поёнда, бародаро, карташа ами поёнда нависондесан ина. Ҳозир ман ҳамин Қурбони Сафарзод бинависонем. Ҳозир бест, Қурбони Сафаралӣ, Қурбони Сафаралӣ бинависонам. Ҳозир менависонам, ҳозир. Қурбони Сафарзод. Қурбони Сафарзод мебуре? Ё Қурбони Сафаралӣ? Қурбони Сафаралӣ. Қурбони Сафаралӣ? Ай кӣ боша? Не, может, ошибка шида боша, бародару. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи. А, то есть шумо инамира нагин? Ози бес, ози бес, ози қариб омем, қариб омем, бародаро, қариб омем. Як чикаи дига тоқат кунен, як чикаи дига тоқат кунен. То есть шумо инамира нагин? Киҷо шин? Киҷо шид, киҷо шид, киҷо шид, киҷо шин? Ҳозир, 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 ҳозир. Ҳамин чизо бо ройгон бо. Ҳозир, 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 ҳозир. Чё-то ҳамин боша. Ҳозир бестем. Что происходит с этим миром? Столько... Дига одамай. А, вай дига, ҳай. Не, ну, может... Инам бачара шумо нагин, не? Инам бачара нагин шумо? Бес так. А. Ёфтам, ёфтам, ёфтам. Ҳозир ку канал шадидам, ҳозир. Бобои лангари, шӯйнане. Зинда бош, бародарҷон. Не, бародаро, даиҷа неста, бобои лангариш. Не, не, бародаро, и даиҷа неста. И агар ма уже фаҳмидам, ма уже канал шаюфтим, намирай, ҳа? На, тамошо дорен? Ина, тамошо дорен? Ҳамира, о, ҳамира мегӯ, не, иҷа нест, бародаро. Не. Каналаш ҳамияе, но иҷа, иҷа нест, бародаро. Не, иҷа нест. Агар иҷа ки мебуд, ма уже ина бача, ҳа? Не, ина ҳа? Бародарон, подписчико. Ҳа? Моҳи шарифи Рамазон, ин рӯзи Не, не, канал ида нест, бародаро. Иҷа мебуд, ма меёфтам шуҷа, нест иҷа. Танҳо дар канали шумо ида. О, канали ма да ҳастай, ҳо, бародаро, дар канали ма ҳастай, баъд дар дигар канали я апай дига 200 та подписчик дора, баъд дар канали я апай дига ҳаё. Хайна, бародарҷоно, идам я мақсад ёрдам кунен, иншолло савоб мегирен. Иншолло ки савоб мегирен. Чӣ бане? Ассалому алайкум, бародар. Кӯмаки шумо тиҷора мешинам, 400 сомон месупорам. Ина баъдиам шароити надорам ки бачаам бурда ҷарроҳӣ кунам. Аз шумо хоҳиш дорам ки ина рақамҳои телефони ман, хоҳиш дорам, агар бачаам ки мана ҷарроҳӣ кардан дар кора, кӯмак дар кора аз шумо. Дига наметавонам. Апи Сариноз наметавонам, шароит надошт. Апи Сариноз кӯмакум кард, томография кардем, овардем. Ина ҳамиҷо мо шароити надорам ки бачаро тавба кунам. Бародарони азиз, аз шумо хоҳиш дорам, ки ҷарроҳӣ кардан дар кора, як кӯмак кардан дар кора. Бачаш бачаи калонай. Бачаша бинен, гиря дора, бачаша бинен. Аввале. Аввала бинен, бачаша бинен. Бачаша бинен. Иҷора мешинам, 400 сомон меспорам. Ина барниям, ина деги тавоқум, ина овқотум дар хона. Худо ку бародаро, коме ки зур мераса ёрдам кунед. Чанд қари ки зуртон мераса, чанд қари ки зуртон мераса, ба Худо ёрдам кунед. Бачаалоко, мо чӣ гап мезанем, шумо ки чӣ мегӯем? Дыздак фалонча биёем хаб кунем, дига гап назанем, эй бовар кунед шумо дига ҳамин. Салому алайкум бародар, барои одамои бедокумент ягон кор дарак надорем. Барои одамои бедокумент иншолло ба амри Худо ба 15 мора мешава, шеринар, иншолло. Бобои Лангарӣ, ба мо маъюбон ягон кор нест, морам кор мекунем. Дар ҷои худа, дар Москва ё ки дар Тоҷикистон? Алло нигаҳат дора, Алло нигаҳбон бошад ҳамаи беморои Худованд сабри ҷамил диҳад. Амин, амин. Бачаало ки ман меҳнат мекунем, шуморо видеошон додистам, шумо дыздак хайри муҳоҷирае, фалончае, беҳмадончае, ҳоҷи балолазорае, ким чӣ чизо, ким чӣ чизо менависонем. Э Худои, ҳазорон бор шукронат, Парвардигори меҳрубон. Хай, чӣ кор кунем, бародарон, чӣ кор кунем? Ассалому алайкум, акай Бобоҷон, канаша ҳо ёфт, ёфт, бародарон. Бобои Лангарӣ, чива нависондагиҳои моро намехонӣ? Нуқтаву вергал надора ки дар Душанбе. Бача, сози хуби? Алҳамдулилло, Худо кароматло, кароматло, сози хуби. Бобои Лангарӣ, ягон кор нестае ки бием баллонои поиз дам кунем? Сағироям фақат мефуратон ки ягон охирҷай пир бошава, бизанен. Медонам то не, сағиро, медонам то, медонам то не, медонам, медонам. Бобои Лангари, тарафҳои Чиликул то бухор меҳмонӣ, иншолло, иншолло, Худо хоҳад, гап нест, насиб, насиб, Худо хоҳад, насиб. Набиҷон, братишка, қатимонаи акабекора. Набиҷон кӣ боша? Набиҷон, Набиҷон, Набиҷон ҳамун бачаҳои Муминободӣ набошад? Чота Набиҷон, Набиҷон, Аҳмадшоҳ, Аҳмадшоҳ, о Аҳмадшоҳ. Салому алайкум, бобои Лангарӣ, аз номи бачаҳои Зарафшон Сити моҳи шарифи Рамазон муборак ба ҳамаи мусалмонон. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ, саломат бош, шери нар. Акай Лангарӣ, ба пеш, зинда бошӣ. Канали Бобоҷон чӣ шуд, ёфтиш, бародар? Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бобои Лангарӣ, канали Ютуби маро дастгирӣ кун. Кӣ бошад, канали Ютуби маро дастгирӣ кун? Бобои Лангарӣ, худат ягон ҷо шабона охрана кор мекунӣ? Чӣ ҷои хобат ранги вагони охранникай? Не бародар, ман ҷои хоб хонаи чӯия, хонаи чӯӣ. Не, хонаи чӯӣ ки ҳастам хеле. Бобо худо, ман рӯзона кор мекунем, шер нар, ман рӯзона кор мекунам. Салому алайкум, мубораки моҳи шарифи Рамазон. Ва алайкум ассалом, саломат бошӣ бародар, шумо дам муборак шавад. Бобо худо, чанд солаи ма фикр мекунам 19 ё то динараки рӯза гуфтима ин мусафед ёш метовӣ. Сагра субҳон, ман зур бошам 19 солаем, 17.5. Дыздак бобои қандай. Бобои қанд дар Питерае. Э нест ягон арӯси шукан. Эй худои тавба. Салому алайкум, қурғон ба пеш, шери Аллоҳ. Ва алайкум ассалом. Саволи маро ҷавоб надоден. Чӣ савол та? Ака канала ёфтан? Ҳо, ёфтан, ёфтан. Ҳансинфи бобои қанди? Ҳо, ман ҳансинфи бобои қандам. Ман ҳансинфи бобои қандам, ҳамин таки просто ришом хай сияҳа. Чӣ ба шумо блогерро якдигартона танқид мекунед? Хай ҳаёт ҳамиай. Салому алайкум бобош. Ва алайкум ассалом. Ҳамин масъалада чанд бор гап задем бародар. Умед канала ёфтан, ҳо як саломат нағз абдай. Иҷа канали бачашум, бачашум бачашум бовар мекунам. Бачашум бачи бачашум. Ҳена бигзор бачаш бошем, ҳичи гапи неку. Бачаш мардаки калона, алҳамдулилло, ҳичи гап надорад. Ранги падарай мода. Бобои қан ранги падарай, ман ранги падарам ҳурматш мекунем. Ина бачашам. Акта ба ҳамин гапат хости маро ягон гол бизанӣ, ягон чӣ кунӣ? Не, ҷура наметонӣ. Бачашам. Бачашам ина. Ягон кор нестае ки мо маъюбо кор кунем. Ба худо монанди сахти акай Лангарӣ. Бобои Лангарӣ, бобои қанда депорт кардан. Э не, бобои қанд дар хед деки Питерда дам гирифтисай. Бародарон, ҳамин канали нав бобои Лангарӣ, ҳамин канали ма ҳай бародарино. Может иншолло ба амри худо пага даоҷа прямой эфир мекунем, худо хоҳад иншолло. Барои мабодо яке аҷа намеёвем, аюҷа меёвем. Шефт шери дар бораи физа гап зан. Канал нест. Ҳама бачаи бобо. Ман ҳам бачаи бобои қандам. Отама гапҳои безеб назанам. Бобо подписчикои худо да полни любой душманта маҷбур мекунанд ки бихонанд. Баъд саломатӣ тамоми душманот ки дар рӯшон душман ниқоб ниқоб дар дарун каву додар рости нагуфтест хиткам Идибек Рамазон. Таваккали ҳамаш ба Худои таоло шер нар. Не, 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 бобоҷон, бобоҷон чӣ хел видео карда? Не, бобоҷон видео накард. Бобо ки бобои қанд дар Питера бародаро, Питерда. Э амириш мане ки дисмол ками акчи. Бобои қанд дар Питера бародаро, Насимҷон. Худованд ҳеҷ каса муҳтоҷу мунтазири нагардонад. Амин. Омин, омин. Омин. Анамита бародаро. Хай бародаро, худо ҳамата нигаҳбон боша. Ана дар амони Аллоҳ бошен. Худованд беиқболтон накуна. Хай иншоалло ки бо ҳамин дуруно даем, бо суҳбат мекунем, бо чақчақ мекунем, худо хоҳад. Акай Лангари ҳозир худат куҷо дай? Москва да ҳамҷо дай. Ягон кор нест. Документ дошта бошӣ кор ҳаст, чиба нест брат. Ами хеле бародарҷоно, худо ҳамата нигаҳбон боша, дар амони Аллоҳ бошен. Шавад сих бобои Лангари, шавад хеш, шавад сих, шавем сихи хоким сари қаврат. Шавад хеш бигӯ. Хай саломат бошӣ. Саломат бошӣ шумоам, не. Документ надошта бошӣ шер на ба 15-ма иншоалло. Паноҳ ба худо. Хоб, дар амони Аллоҳ бошед бародаро. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом, алайкум салом. Майли, кала нигаҳбон. Хоб, худо нигаҳбонтон бошад. Шумо дам шаби хуш бародаро. Шавад сих чия? Шавад сих чия? Амура бугу мефаҳмонад. Вам сагра худаш медонад шавад сих чия. Ҷои кор срӯж дар канали нави бобои Лангари. Бародаро, ҷои кор дар мо канал будурен ҳамаш ҳастад. Ака мухлиси хитем, ака зинда бошӣ, зинда бошӣ бародарам. Мо да саҳар шид, куҷо мерай? Ака мегум бибром Дилшодҷон бародар. Акай Лангари айноми бачаҳои Шаттал. Шаби хуш. Саломат бошин шербачаҳои Шаттал. Шаттал, Шаттал. Медонам. Муллои бемаънӣ. Мулло худат, ман муллои хокам, ман мулло нестам батра. Ман мулло нестам, мулло худати. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Мегӯянд ки кадоми хизмат моҳи майда хизмат мерава, мегӯянд сағира ҳами хита яке биқапан хизмат баранад, баъд бугӯй чариданӣ омадана. Алаби савз баҳор, сағира ҳами хита биқапан баранд. Ака дар бораи худат маълумот бите, ай киҷои тоҷикини, таваллудат чандай, номи аслӣ чия? Манучер акай Лангари зинда бошӣ, саломат бошӣ, саломат бошӣ. Хай ҳами чӣ бошад, важ набошад, майли мегем бародар, иншоалло чӣ мане. Бобои Лангари нара ки ма пир шида, мара дига куҷо мебарад? Ма ҳеҷ касда дар кор нестам ҷура, ҳеҷ касда. Сағираи худованд мара тариқ ёш метобам, ба умри ман арча намонда. Ту хоб надорӣ? Салому алайк ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом, Аҳмад Ислом. Ки ҷой хоб мекунӣ дар чӣ? Чӣ ба хоб кунӣ? Соат 1 шида. Соат 1, ҳозир соати чанда? 3:40 дар рӯза маҳкам мешавад. Ин ҳақиқа қатъи шумо гап задам, ҳа? Бисёр кори хуб гап задам. Ҳозир мехезам, хифтан ма мехонам, шикамбак ма сер мекунам, мезанам хова дига тамом. Муддат 2 соат. Таваллуд чанда? Ма қарни калонам бародаро. Ана ҳамин хел мекунем бародаро. Инам паданалата хӯрдам, хобам набурд, инами. Агар не ки хоб канӣ будам. Ман доим ҳар шаб хоб мекардам. Ина. Инамира хӯрдам, хобам набурд. Бобои қандай аблава гирехта омада. О. Мода 6 шид. 6 дар куҷо шида? Дар Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон 6 шида. Чӣ хел 6? 1, 2, 3. Не, уҷа 3 наверно. Не, не, не. 6 куҷо дай? Не, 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 ҷавобш нате, қарор бише. Рамазон ай худо битарс, то чӣ ба Рамазон ай худо битарс, то чӣ ба адреналин мехӯрӣ? Чи адреналин мехӯрӣ? Чи адреналин чӣ кор мекуна, бародаро? Ягон чӣ надора ба фикрам. Адреналин чӣ кор мекуна? Адреналин чӣ кор мекуна? Ягон спиртной надора, ягон чиз надора, чӣ кор мекуна? Мо дар панши дар Краснодарем. А, Краснодар да. Краснодари край мега, Краснояри край мухеле? А? Краснояри край, Краснодари край, ҳамуҷа? Дилшод. Дар Краснодари край ҳамуҷа, брат? Ҳамуҷа як хизмат шидагия, бародар. Ҳастен ҳамуҷа ягон хеле ягон бародари серьёзне ҳаста, ки кора буд куна? Дилшод, ҳамуҷа як хизмат шидагия, шери нар. Агар дар Краснодари, Краснояри крайш меган, Краснодари крайш меган, чӣ меган? Краснодар, Красноярский. Красноярск, нав Красно Тоҷикистон севс. О, Тоҷикистон севс. Крас Крас Краснодар, Краснояри крайш меган, Краснодари крайш меган. Аки биё саҳари ура пага да уҷа чиш кунем. Пага аки дига. Уҷа чишмакома хов гирифтеста Саиҷон. О Саиҷон, чишмакома хов гирифтеста. Краснодар, Краснояри крайш меган, чӣ меган ку бародаро? Краснодари бача таша худо куша бесем бародаро, ман заратяк махсус кунем ки бо заратякам бо чайши. Худо бигирам заратяки мара. Красноярик, Краснодари, Краснояри, Краснодари край. Краснодари край, Краснояри край, чӣ хеле? Вала ба худо фаромӯш кардам. Ова. Шернар, Дилшод, ҳамуҷа мада як проблема шидагия. Як проблема шидагия, просто мо бромадестем, яды кас қади бромадестем, уҷа суми вазмин гуфтестан, мега сум бите, баъд мақсад кор табуд мекунем. Ҳо, ҳо, Красноярский край, ҳо, брат, 100% раҳмат ба падарат, ҳо. Мо як видеоҳай бояд ки видеоша буброрам, иншолло ба амраи худо. Ҳамуҷа як бародара маҳкам кардиян, як бародара маҳкам кардиян, ҳаму бечора русира намедона, вообще русира намедона, кора дига одамо кардиян. Короче, дига бачаҳо ҳаму як 4 нафар бачаҳои уруса корча мезананд ва ё мегрезанд, мераванд, ҳамин бачара қапидагиян. Краснодари край, ҳо, и бачаа ки тоҷика қапидагиян, и пацанак намедона урусира. И пацанак урусира намедона, ҳозир бурда маҳкамш кардиян, 9 моҳ шидай ҳамин одама тов додестанд. Дар корча отпечатка палесш нест, дар ягом чизаш, дар ягом коғаз, дар ягом ҷош нестай. Просто наво бадбахти переводчикаш переводш кардияй. Иркутск да шаш. Просто уҷа перевод кардияй, дигар хел переводш кардиян, ҳамин бечорара туҳмат кардиян. Уҷа бира як каси боша ки ҳамин кора бирава серьёзно бибина, ки бига ки ҳамин одам кардинеса, кияй ҳамин кора ташкилкунандааш маълум ай ку кияй и кора кесан. Просто ҳамуҷа камера сум додестан ки ҳамин кора ҳам хеле бинен. Як модара ҳамин фарзандаш мешава айкулоб, қат як падари калонсол ай бечора, аммо фарзандаш мешава, як бача дошта будастай. И сағиро мезананд, метиқонанд корчараву меброянд, мераванд. Ва алайкум салом. Мегрезанд, мераванд, короче, мегрезанд, мераванд, баъд меоянд ай хона, ай ҷои хобаш ира меқапан, мебаранд. Ин мардак гуноҳ надора, агане бечора, и ҳичра намедона, и ҳичра намедона, ира бурда маҳкам кардиян. Ҳанамҷа ягон одами дар корае ки серьёзно ҳамин кора бибинада. Ва ягон чӣ надора, ҳеч ка ҳеч намега, просто ҳамуҷа мерай, мо отдел ҳамуҷа мерай, отделшда мерай, мегӯй ки ин намехеле гап чап, намехеле чӣ шидагия, ном фамилияша мегӯй, шлопи када мезана меброра. Акай Лангари кора 10 минута буд мешава, фақат номеро тама дароӣ кун. 965 ҳозир бигир Дилшодҷон, ҳозир мара номерома бигир брат, ҳозир номерои мара бигир, ватсапам да бинависон, ман сразу номерои дигар ма метимад, номерои пастаяни ма метимад, ма ӯ телефоном қати чақчақ мекунем. Ҳозир биги номерома 965 188 60 47. Кор ҳаст бародарҷон, кор ҳаста, документ надоред под Москва, кор ҳаст. Дилшодҷон гирифтӣ 965 188 60 47. Бинависон ки ман Дилшодам, ман сразу ӯ номрома мепартомад. Бинависон ки ман Дилшодам, ман сразу ӯ номрома мепартомад брат. И ватсап ма отключать кард. Сразу ман ӯ номрома мепартомад брат. Ӯ ватсап қати иншолло чақчақ мекунем, гап мезанем. Ова тамом, ҳози занг мезанам. Гап нест брат, гап нест. Бовар кунед, вале масъаларо ман видеоша мебурорам бародаро. Ман дар видео каагиай, ҳам модараш видео каагиай, ҳам падараш видео каагиай. Иншолло ба амраи худо ман ин масъаларо мебинам. Сағира сағира куло ба ҳамн бачаҳои худмонам. Просто анҷа чӣ хеле ки намедонам, намедона урусиро бечора намедона, дар амра таҳматш кааги рафтагиай. Уҷа просто ягон касе боша ки бояд бирава ҳамун дурунда бидуря, бига ки мақсад ҳамин гуноҳ надорад. Иншолло далшиш ҳама 100%. Канала дузи сардараш бизанем. Ма ягон ма венже дорем, ягон кори гизала ҳаста бой Лангари. Ҳоб хебиё кори гизала бо бой Лангари дар куҷои под Москва ва хайкор? Дар под Москва тарафи Дмитров. Э ба худо ҳами Дилшод кора буд кунаку, ба худо қасам, э бовар ки медонӣ биҳишта ай худ мекуна. Ҳамо чай ҳамо беҳад бисёр занг мезана, беҳади бад бечора. Очааш, падараш беҳади бад занг мезана бечорара. Як чӣ омад ку бинам. Кай Лангари маям Дилшод, гап нест Дилшодҷон 900. Як минут бародарҷоно. Раҳмонов хуш омадӣ бародарам, сози хубе, саломатӣ хуба иншолло. Бобои Лангари худат ай клуби чӣ? Масъалаи хайри муҳоҷир чӣ шуд? Акай Лангари иншолло ба изни худо қувваттар мешавад. Худо хоҳад. Суҳбат панҷ даши хизмати доллар ма хонум бачо қадима роем қурқомад элда мебинем иншолло. Парво накунам иншолло ҳалай худо хоҳад иншолло. Гап нест Дилшодҷон бародар, ҳалони гаҳбонат боша шернар, гап нест. Хай Ина номро ма партофтумуд, ин номрои пастаяни ма, яъне ки ма аю номро та любое время ёфтад метонам, метони мара любое время. Да ин номро барои кор ман гоҳ мешава ки беззвук да мемонамаш, гоҳ мешава чи да мемонамаш, барои хама да идат ватсап да бинависон, гап нест шеринар. Иншоалло ки баъд ман мефаҳмонам ти чӣ гапа, чӣ гап нест. Омад Дилшодҷон, ҳо омад, гап нест, гап нест. Саломатит хубай бобош. Газ шуд. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, дигар газ намонда ҷура, ҳамқа шалпа решидем ки газ намонда. Худам дар дигар ҷо не ки мефаҳмам. Иншоалло ҳамаш ба хайр аст ширинар. Бародаро, ба худо хела гап зем, чётко гап зем, гарени гап зем, ништя гап зем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар амони Аллоҳ боше. Худованд дар умру ҷонтон баракат бита. Худованд безанота соҳиби зан куна, бешавҳарота соҳиби шавҳар, бефарзандоротуна соҳиби фарзанд, бекоротуна Худованд соҳиби ҷои кор бита. Худованди меҳрубон дар хонадони ҳаматон файзу бараката дар ин моҳи муборак, дар ин моҳи шарифи Рамазон брезона. Аллоҳу акбар. Худованди меҳрубон фуромӯш кун беморотуна шифои комил бита. Аллоҳу акбар. Паротон ба Худо бародарҷоно, ана бо мо каптарак ана айпай корак бораки хидмон мешем. Акхай ҳамун хела 965 188 647. Бобош братҷон, зинда бошем бародаро, зинда бошем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар амони Аллоҳ боше. Иншааллоҳ ки ана бо алоқа даем, бо ҳамиҷо даем. Иншоаллоҳ Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Канали акай бобоҷон ёфт шуд, ҳеч ёфт шуд, номроша чӣ кард? Ну дазда ёфтагияне, просто камтарак маълум неста, бояд ки маълум шава. Мешава иншоаллоҳ. Хоб гап нест Дилшодҷон, майли брат, гап нест. Бобош пастяни кепкача абдос. Кепка зеб мета мегӯй. Мезеба брат, гап нест. Питуха меброрем, парво нака. Питуха меброрем. Гап нест, гап нест. Хоб иншоаллоҳ майли бародаро, Худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар амони Аллоҳ бошем. Зинда бошем. Хоб.